салому алайкум дӯстон. Инаи дастархонварӣ борои нав омад. Нархи 1 метр 40 сомоне, нархи оптовише. Бараш 3 метрай, баркалонай. Нигоҳ кунед, бараш чӣ калоне ки веганай арзон меғалтад. Бо 35 сомашам дора, 20 сомашам дора, 15 сомашам дора ва ёш 20 сома, 15 сомаш барошон 1,5 метрай. 35 сомаш бараш 3 метрай. Бо матраш ғавси хушударай, бори навай 1 метр 40 сомонай. Бори якай мавлон, номрош ҳастайна, номрои ватсап шай. Адрес бозори Корвон, якм дарвозаи оптои Пажарка, дасти рост, 4 рияд, 118 дукон. Агар аз Корвонсити дарои мефори Корвонситира дасти чап мегарди, Широки рияд то охира мерай, пушти Хитой бозор мешавад. Аз Корвонсити дасти чап 3 рияд мешавад, 119 дукон. чизошон туршам дора, ин туруш 5 сомай, дигариш метрш 5 сомай, дигариш 13 метрш 20 сомон мешавад. дӯстон, беҳтарин материали барои дастархон чанд метрае ки дар кора дора, ин 35 сомашай. Даҷа бармайдаш 15 сомай, бармайдаш 15 сомай, ӯ дигариш 20 сомай ва дигариш 35 метршай. Нархи оптовишай. Бо адреса дар таги описания менависем. дӯстон, кадоми заказ кардани номрои ватсапа нависин. Доставкарам дора, ба любой ҷо доставка дора. Ба дастиам таксиёт роитон мекунанд. Ина метрш инош 35 сомай ва ки якум аввали видеода ва ёш 40 сомон. дӯстон, лайк, подписатсия фаромӯш накунед. чизе ки дар кори шумода дар таги комментария нависем, барои шуморо реклама мекунам. пешакӣ ҳаматонда раҳмат барои подписатсия, лайк.